ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям, ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамун лайки бепула бизанед. касоне ки дар канали мо меҳмонен, зангулаи канала давлисе монед, то ки амарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. бародарои азиз, такрорам шумо бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонен, подписатсия карда нестед. аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунед, лайка бизанед. дастгирии шумо пешравии мо, бародарои азиз. хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. мошини аввалини мо ВАЗ 2199 солуш 2003, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархша 15 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дард надора. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надора. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надора, краска талабам нестай. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумото шайхиди соҳибаш пурсон шед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Daewoo Nexi солуш 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 22 000 сомон гуфтасе. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дард надорад, краска талабам неста. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra G дар кузуфи универсал солуш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд. нархша 50 000 сомон гуфтасе. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. састани мошин хуба, ягон дард надорад, краска талабам неста. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% асола бо ҳуҷҷат дорад. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумото шайхиди соҳибаш пурсон шед. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи хачибек солуш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газ зедагӣ нестай. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе, яъне дар пойтахт. нархша 30 000 сомон гуфтасе. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, муомила дорад. бо састани мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин краска талабам неста. плюси 3 моҳи дига танировка дорад, 5 моҳи дига ҳуҷҷатҳои солона дорад. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумото шайхиди соҳибаш пурсон шед. хуб бародарои азиз, я дастгирӣ шава, я дастгирӣ кунед, ҳамун лайк ва подписатсияро бизанед. мошини навбатии мо Mercedes Benz E-Class солуш 2001, мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархша 47 000 сомон гуфтасе. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, састани мошин хуба, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% краска талабам нестай. хулоса мошин кам гаштаги, ҳами дуруни шаҳр да гаштаги. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, дигар маълумотои иловагӣ шайхиди соҳибаш пурсон шед. мошини навбатии мо Hyundai Avanta солуш 2008, мотор 1.6, сӯзишвориш дизел, яъне сарелка, коробка передачаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе. нархша 75 000 сомон гуфтасе. марҳамат, каси мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занед, бо муомила дорад. чӣ хел десем бародарои азиз, мошин састаниш хуби, бада, ягон дард надорад. мотор ходовой 4 баллона ва задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин краска талабам нестай.
марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra G солаш 2001, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нест. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархша 57000 сомон гуфтаст. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. Састани мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллон навай. Задагӣ пусидагӣ надорад. Соҳиб мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. Краска талаб ҳам нест. Кондитсионер блютузш кор мекард. Плюси камераи заднишам кор мекард. Салон тоза, хулоса мошин тоза бадай. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи универсал, соли 1994, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Хуҷанд. Нархша 28000 сомон гуфтаст. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. Састани мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллон навай. Задагӣ пусидагӣ надорад. Соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. Краска талаб ҳам нест. Ҳамин аввакида аккумуляторша алиш гардааст. 3 моҳи дигар ҳуҷҷати солона дорад. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед. Хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Zafira солаш 2005, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нест. Коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Бобоҷон Ғафуров. Нархша 60000 сомон гуфтаст. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, бо муомила дорад. Састани мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллон навай. Задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. Краска талаб ҳам нест. 4 дар электропакет. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. Занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед. хуб дӯстони азиз, дар комментар бисёр бародаро хоҳиш карданд ки ягон Camry монед. мо ҳам хоҳиши бародароро рад накардем, як Camry мондем. мошини охирини мо Toyota Camry, солаш 2011, мотор 2.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархша 125000 сомон гуфтаст. Марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, бо муомила дорад. Мошинча состоянияш хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллон навай. Краска талаб ҳам нест. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастрошна фурӯхта мешавад. марҳамат, каси мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст. занг занед, дигар маълумотҳо шайхиди соҳибаш пурсон шавед.